боби 32 хиёнати лақайҳо дар шӯриши восеъ. мардони мулоамонӣ дар аловхонаи масҷидашон баъди сарфи таоми шом побанди чойнӯшӣ буданд. вақте дар нишастгоҳ муддати хомӯшӣ ба миён омад, Кенҷа ваъдаи ёдгор дар бораи хиёнати лақайҳо дар шӯри восеъ ба ёдаш овард. бале, ман дирӯз инро ба шумо ваъда дода будам, сухани Кенҷаро тасдиқ намуд ёдгор. вале ин ҷо одамон бисёранд. агар иштиёқи гӯш кардан дошта бошанд, майлаш ман ҳикоят мекунам. мо ба иштиёқи Том мешунавем. Садо баланд шуд аз ҳар гӯша. рости гап шурӯъ ба нақлаш кард ёдгор. одамони бо фаҳму фаросат, бо тамкин, дурандеш, ростгӯ, ростқавл, саховатпеша, раҳмдилу боинсоф, бо виҷдону адолатпеша, хулос муъмину мусулмон бисёр аст. аммо баробар ин дар ҳар қавму миллат одамони каззобу дурӯғгӯ, ваъдахилофу даъюс, беинсофу бевиҷдон, дузду ғоратгар, қотил, муттаҳаму нокас, ноодаму намакношинос низ ёфт мешавад. гапатон бисёр дуруст. ту ба маврид аст, гуфт яке аз нишастагони баҳсе бонуфуз, ки суфӣ кароматуллоаш ӯ зиёда аз 60 сол умр дошт, мегуфтанд. ва илова кард: лекин бародарон, дар умри саромон дузду, авбошу хиёнаткору аз байни қавми лаҳуд дар миёни лақайҳо бисёртар дидем. дигаре сухани суфӣ кароматуллоро қувват дода гуфт: рост аст ё дурӯғ мегӯянд, ки дар хонаводаи лақайҳо агар писар тавлид шавад, далерунутар шавад гуфта, бо чизи дуздӣ даҳонашро ширин мекарданд. албатта модоми халқ мегӯяд, ягон зарраи рост дорад, гуфт ёдгор, вале бо футаҳо ҳам бисёранд. ин ҷо додарам Зубайд ҳузур дорад ва шоҳиди ҳол аст. дар хонаи Норинбой ҳами туғӣ 6 моҳ нону намак хӯрдем. ӯ ҳам лақай аст ва сардори қабилаи лақайҳост. бовар кунед, монанди одам обиду худотарс, нону обдеҳ, меҳмондӯст, хотам хисол, ростқавл, покдилу покдаст дар байни дигар қавму миллатҳо ками дар кам аст. аз даҳони бори гапи дурӯғеро нашунида, кирдори дурӯғомезашро надидем. ба аҳли хонаводааш ҳам аслу алфози қабеҳро раво намебинад. касе аз ҳамқавмонаш агар ба роҳи каҷ равад, бо мулоиматӣ ба насиҳатҳои падарона барои рост ҳидояташ месозад. ин гуна одам боз мегӯянд, ки ками дар кам мешавад. ҳар шаб дар меҳмонхонааш меҳмон дорад, вале меҳмонони кабиру сағирро як хел иззат ва меҳмондорӣ мекунад. як хислаташро боз бароятон бигӯям. бовар кунед, агар саҳаре дар хонааш меҳмон набошад, рафта 3-4 ҳамсояро дар меҳмонхонааш ҷамъ меорад, сипас сари наҳорӣ мешинад. худаш ҳам мегуфт, ки ин одат бароям табиат шудааст. бе меҳмону одамони беруна нонушта карда наметавонам. ба фарзандонаш талқин мекард, ки нон ин ҷома нест, ки ба одамон нарасад. як нон ба чанд кас басанда аст. барои ҳамин, ҳампайвандони азизам, нонатонро бе дигарон нахӯред. касоне ки нонро ба дигарон мебинанд, худованд ризқашонро дудаҳчанд медиҳад. рости гап, хислатҳои неки ин одамро агар саросар гӯям, шаб рӯз мешавад. хулас, фарзандонаш ба падар рафтанд. қавмаш низ мардумони хубанд. дар ҳама ҷою макон, хоҳ шаҳру деҳ, хоҳ мамлакати том, подшоҳ одил бошад, раъият низ таҳти тарбияти ӯ ба тадриҷ хуб мешавад, гуфт боз ҳамон суфӣ каромат. бисёр дуруст фармудед, тақсир. суханони суфӣ кароматро тасдиқ намуд ёдгор. халқ беҷо нагуфтааст, ки абр агар аз қибла хезад, сахт борон мешавад. шоҳ агар одил набошад, мулк вайрон мешавад. кенҷа, ки ба зимааш вазифаи сардори диҳаро монда буданд, ин суханонро бо диққат гӯш мекард. бародарони азиз, аслан дар ҳама ҷо, ҳатто як оила агар сардори хубу бораҳму оқил надошта бошад, он оқибат рафта ба касодӣ мерасад. ба суҳбат ҳамроҳ шуд мӯйсафеди дигаре, ки суфӣ Солеҳ ном дошт. фарзандони ҳамин хонадон беадаб, бетарбия, носолеҳ, ҳатто зинокор мебароянд.
чизе ки халқ гуфтааст, мегӯяд онро дар таҷрибаи ҳавои санҷида тадқиқу таҳқиқ карда, мегӯянд изҳор намуд ёдгор ва илова намуд беҳуда нагуфтанд ки корро корфармо мекунад, на коргар. Дар бораи хубию некӯӣ ҳам қадар гуфтем бас аст. Дар ҳамин ҷо гапаш хандид ёдгор. Биёед акнун ман дар бораи хиёнати лақайҳо гап занаму шумо гӯш кунед. ҳама нишастагон бо шунидани тайёр буданд. Онро изҳор намуданд. Шоҳидон, онҳое ки он воқеаро ба чашмонашон дидаву бо гӯшҳояшон шунида, бо нақл оғоз намуд ёдгор. Ҳол он ки чуноне хонанда медонад, яке аз шӯришгарони фаъол буд ёдгор. ҳатто аксаран дар паҳлӯи Восеҳ меистод, вале бо эҳтиёт гап мезад. ҳикоят мекарданд, ки Туғай ном лақае, ки сардори дуздону роҳзанони ҳудуди Кӯло буд, назди Восеҳ меояд ва қасам мехӯрад, ки ба худ 200 ҷанги таҷрибаноке дорад, ки бе ягон биму ҳарос ба сари 1000 савор худро мезанад. Танҳо рӯзи оғози шӯришро барояш маълум кунад шуд, фавран ба ёрӣ расида меояд. Ӯ ҳатто ин Шоҳбайди Ҳаким Фирдавсиро, ки аз куҷое шунида будааст, ки дар пеши Восеҳу ёронаш мехонд. Пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. Хулоси калон Восеҳ, ёронаш Одина, Назир ва дигарон ба қавлу қасами Туғаи лақай эътимод мебанданд ва рӯзи шӯришро муайян мекунанд. Майлаш, мегӯяд Восеҳ, рӯзи шӯриш интизор мешавем. Шӯриш дар рӯзи муайяншуда, яъне 24 моҳи Зулқаъда соли 1304 оғоз ёфт. Аммо аз Туғайҳо ҷангиёнаш дареке набуд. Баръакс, ҳамон рӯз барои ҳимояи мир ба сардорони Алайёр ном оқсоқоли қавми лақайҳои Мазори Сурхпӯш, Қизилмазор ва Кангурт ба сари шӯришгарон тохтан оварданд. Онҳо бисёр мардуми пиёдаву савори шӯришгарро Ур Тоҷикларнӣ ё Қотуш Керак гуфта мекуфтанд ва мекуштанд. Алайёр ба саркардаи Остонақул Қушбеги Раҷаб додхоҳ дар соҳили рости дарёи Сурхоб бо шӯришгарони меҷангид. Мехост кӯмак расонад, вале ҳангоми заду хурд Алайёр ногоҳ ба Назир Паҳлавон, яке аз ҷонишинони Восеҳ, рӯбарӯ мешавад. Ҳарду чанде шамшерзанӣ мекунанд. Ҳамин замон Одина пиёдагардонро ба лаби дарё ба муҳориба меорад. Шӯришгарон асосан бо тиёқу шоха мусаллаҳ буданд. Сангҳои соҳили дарё ҳам барояшон як нав силоҳ маҳсуб меёфт. дар натиҷа тайёқзаниву сангборонкунии шасти ҷангиёни Раҷаб, Додхоҳ ва Алайёри лақай мегардад. Назир Паҳлавон ҳамоно оқсоқоли лақайҳо Алайёрро бо зарби шамшер аз меафтонад. Зери пӯи аспон мемонад Алайёр. Ин асно Восеҳ андаруни дарё ба Раҷаб Додхоҳӣ шуҷоъ шамшерзанӣ дошт. Восеҳ ҳам пайд ёфта Раҷаб Додхоҳро ба зарби шамшер аз асп меафтонад. ҳини афтодан пӯи Додхоҳ дар рикоб андармон мегардад. Асп рӯи сангҳои соҳили дарё гирифта мегурезадаш. Сари Раҷаб Додхоҳ ба сангҳо хӯрда пора пора мешавад. Ин манзараҳоро мир аз болои қалъа тамошо дошт. Чун мебинад ҳарду сардори гурӯҳҳо кушта гардиданд, волоён амалдорон ва боёни тарафдорашон мефармоянд, ки ҷониби Кангурт бигирезанд. гурези миру ҷонибдоронашонро дида, ҳамчунон аз кушта шудани сардорашон воқиф гашта, ҷангиён Раҷаб Додхоҳ ва Алайёр бо тарсу таҳлуқа афтода буданд. Аз ин ҷост, ки сарбозони Раҷаб Додхоҳ ва лақайҳои Алайёр мурдагон ва захмиёнашонро партофта, аз қафои мирашон ба тарафи Кангурт убур намуданд. мир мағлуб гашта буду шӯришгарон ғолиб. Шӯришгарон ба сардории Восеҳ шаҳри Балҷувон ва қалъаи мирнишинро ғасб карданд. Баъд чӣ шуд? Пурсид яке аз ҳоҷирин, ки нақли ёдгорро бо шавқу диққат гӯш мекард. Мегӯянд, ки мир дар Кангурт дар ҳуҷраи гаҷкории ҳоҷӣ Яъқуби мударрис ҷой гирифт. Сарбозони ҳисорӣ ва лақайҳо Алайёр дар чойхонаву меҳмонхонаҳо ҷо ба ҷо шуданд. Ҷавоб дод ёдгор: Устои муҳтарам, баъд Туғай чӣ кор кард? Пурсид яке аз ҳоҷирин. Кораш ҳамин, ки баъди 2 рӯзи фирор кардани мир, шаб
дидбонҳоро 4 нафар лақайро назди Осиё бурданд. Ӯ ба ёронаш давра мешаст. Яке аз онҳоро, ки марди солхӯрдаи камриши лоғарандом буд, Восиё шинохт. Ӯ бори аввал ҳамроҳи туғай омада буд. Аз куҷо омаданашро Восиё пурсид. Марди қоқина ҷавоб медиҳад, ки аз кӯлоб, аз назди туғай гурехта омадаанд. Ба гуфти он туғай ба Мир таклиф пешниҳод намудааст, ки агар хоҳад кӯмакаш мерасонем ва муқобили шӯришгарон мебарад. Мир гӯё ваъда дода будааст, ки агар туғай ёрӣ расонад, онҳо пирӯз шаванд, мансаби тухсабой ва чӣ қадар пулу мол медиҳад. Агар ба ёдатон бошад, ман ҳамроҳи туғай наздатон омада будам. Номам Қарабой аст. Пеши шумо дигар хел гап заду рафторашонро дигар кард. Туғай ачканиашро дида нангу орам баландӣ карду назди шумо омадам. Ин се ҷавон фарзандонам мешаванд. Мо аслан хидматгори падари туғай мешавем, ки ӯ оқсақоли қавми лақайҳои Кӯлоб аст. Мо заминашро меронем, молу ҳолашро мепоем. Хулас, як ғуломи бемуздем. Хуҷаин амонро Бутабой мегӯянд. Ӯ нисбати хидматгоронаш рафтори басебат дорад. Як пура нонро бо 100 миннат медиҳад. Вай намефаҳмад ва фаҳмидан ҳам намехоҳад, ки ҳама нозу неъмати рӯи дастархонаш дастранҷи мост.